ассалому алайкум ҳамватанони азиз. Нафароне ки мехоҳанд хонаҳояшонро Травертин фасад зананд, мо ба шумо устоҳои бо таҷрибаро тавсия медиҳем. Устоҳо аз Узбекистон омада дар шаҳри Душанбе кор ва фаъолият карда истодаанд. Травертин чизи хуб мебошад ки як бор мезанӣ 15 сол хизмат мекунад. 15 сол гарантия дода мешавад. Дар борону барф ҳеҷ чӣ намешавад. бачаҳо аз Узбекистон устоҳои бо таҷриба мебошанд. Чанд намуд гулҳо дорад. Кадом гул ба шумо писанд бошад, ҳамун гулашро мезананд. маҳсулот ҳамаш аз худашон квадраташ $10 пул мегиранд. Кори шуморо бо сифати хуб ва тез бо гарантия мезананд. номерҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед.